Дар шаҳре ки аҳолиаш зиёда аз 1 миллион нафар аст, ҷоми ҷаҳон 2018 бо бозии дастаҳои мунтахаби Шветсия ва Кореяи Ҷанубӣ моҳи июн оғоз шуда буд ва ҳамакнун бо бозии дастаҳои мунтахаби Уругвай ва Фаронса, ки 6 июл дар ҳамин майдон баргузор мешавад, ҷоми ҷаҳон дар ин вардишгоҳ хотима хоҳад ёфт. Ва бояд бигӯем, ки вардишгоҳи Нижний Новгород яке аз зеботарин вардишгоҳҳои ин мусобиқот аст, ки бо маблағи зиёда аз 16 миллиард рубли русӣ ба истифода дода шудааст ва ҳанӯз 2 моҳ қабл аз оғози рақобатҳои ҷоми ҷаҳон 2018 ин вардишгоҳ ба истифода дода шуд ва ин 6-умин бозие мешавад, ки дар ин майдон баргузор мегардад. Агар вохӯри миёни дастаҳои мунтахаби Фаронса ва Уругвай охирин рақобат дар ин майдон бошад, пас оғози талош барои баромадан ба даври нимниҳое аст. Маротибаи дуюм пайҳам мешавад, ки дастаи Дидье Дешам ба марҳилаи якчорниҳои ҷоми ҷаҳон роҳ хат мегирад. Дар мусобиқаи 4 сол қабл фаронсавиҳо, ки бо тахаллуси Le Bleus кабутпӯшон машҳуранд, дар ҳамин марҳила аз Олмон, ки ҳамон сол қаҳрамон шуда буд, мағлуб шуданд. Аммо ин нокомиҳо дастаи ҷавоншудаи Дешамро боз ҳам қавитар месозад. Дидье Дешам, сармураббии дастаи мунтахаби мазкур, мегӯяд назар ба соли 2014 дастаи онҳо рақобатпазир буда, акнун баъди ду марҳилаи муҳиму ҳассос дар соли 2014 ва финали Евро 2016 метавонанд муваффақ шаванд. Ҳоло ҳайати даста аз бозингарони бо таҷриба пурра шуда дарк мекунанд, ки ин рақобат чӣ аҳамияте дорад. Қабл аз ин бозӣ таваҷҷӯҳ бештар ба футболбози ҷавон Килиан Мбаппе равона шудааст. Мас маҳорати хуби голзанӣ ӯ буд, ки дар даври гузашта Лионел Месси ва ҳамдастаҳояш тарки ҷоми ҷаҳон карданд. Ин бозингари ҷавону боистеъдодро Дидье Дешам як футболбози фавқулодаи тим медонад. Мо ба ҳама бозингарон як нав таваҷҷӯҳ дорем. Килиан ҳоло як узви мо аст, ки аз ӯ на танҳо ман, балки тамоми ҳайат боварӣ бештар дорад. Дастаи мунтахаби Фаронсаро дар ин бозӣ нимҳофизатгар Блез Матюди кӯмак карда наметавонад. Ин футболбоз бо сабаби кортҳои зард бозиро аз минбари вардишгоҳ тамошо хоҳад кард. Дар ҳайати дастаи мунтахаби Уругвай бошад, ҳамлагари асосии Эдинсон Кавани бо сабаби ҷароҳат дар ин дидор ширкат нахоҳад кард, ки ин имкони мусоид барои беҳтар кардани бозии дастаи мунтахаби Фаронса маҳсуб меёбад. Мунтахаби Уругвай, ки як дастаи қавӣ аст, аз як бозингар иборат нест. Онҷо дигар футболбозон ҳастанд, ки аллакай мавқеи худро дар ҳайати асосӣ пайдо карданд. Медонем, ки Кавани дар чемпионати Фаронса яке аз беҳтарин нишонзанҳо маҳсуб меёбад, вале ширкат накардани ӯ дар ин дидор барои мо ягон аҳамияте надорад, мегӯяд Дидье Дешам. Футболбозони дастаи мунтахаби Уругвай тамринҳои пеш аз бозии худро на дар варзишгоҳи Нижний Новгород, балки дар маркази варзишии Борски баргузор карданд. Сармураббии дастаи мунтахаби Уругвай Оскар Табарес мегӯяд: мо гуфта наметавонем, ки имрӯз барои мо чӣ иттифоқ меафтад, аммо мехоҳем пирӯз шавем. Оскар Табарес вақтҳои охир аз саломатии худ шикоят мебарад ва дар яке аз бозиҳои мунтахаби Уругвай дар ин мусобиқот ширкат надошт, вале ба суоли он, ки оё баъди ин мусобиқа дар тими миллӣ боқӣ мемонад ё на, хомӯширо ихтиёр кард. ба гуфти ӯ, Эдинсон Кавани, ки дар бозӣ бо мунтахаби Португалия осеб гирифта буд, аз ин ҳолат бисёр ғамгин аст. Кавани барои мо бозингари махсус буда, дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад. инро дар дидор бо Португалия исбот намуд. умедворем, ки ӯ барқарор мешавад ва ба дастаи мо кӯмак менамояд. Бозии аввали даври якчорниҳои ҷоми ҷаҳон 2018 миёни мунтахабҳои футболи Уругвай ва Фаронса дар назди соҳили дарёи Волга дар шаҳри Нижний Новгород баргузор мешавад. Пас аз ин пирӯзӣ, аввалин иштирокчи даври нимниҳои ҷоми ҷаҳон 2018 маълум хоҳад шуд. бисёре аз коршиносон ва ҳаводорони футбол мунтахаби Фаронсаро яке аз муддаёни асосӣ барои ба даст овардани ҷоми ҷаҳон 2018 медонанд. аммо набояд фаромӯш кард, ки мунтахаби Уругвай дар даври гузашта тамонист яке аз дастаҳои қавии ин мусобиқот, мунтахаби Португалияро аз идомаи рақобатҳо маҳрум созад. ҳамчунин мунтахаби Фаронса низ яке аз дастаҳои қавӣ, иштирокчии бозии финали 2014 мунтахаби Аргентинаро аз идомаи рақобатҳо маҳрум сохт. Бобо Хулумурзода, Акрам Калонов махсус барои барномаи хабар аз шаҳри Нижний Новгород.